ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. бародарон, апо, хоҳаро ва умуман ҳамватанони азиз, мехоҳам як чизи муҳима барои шумо нишон битам ва хоҳиш мекунам ки видеоро паҳн кунед, то ин ки бародарои мо, ҳамватанои мо, умуман мардами мо дар ҳамин фиреби мошеннико дода нашаванд. Якум мошенникие ки ма барои шумо нишон метиҳам ва дар оянда низ бисёр мошенникиёро ма барои шумо нишон метиҳам. хоҳиш мекунам видеоро тамошо бикунед 2 минут вақтай ва ба бародаротон, ба нафарое ки дӯстшон мегӯянд, ба нафарое ки мегӯянд мо миллати худа дӯст медорем, ба ҳамон миллати худтон ин видеоро паҳн бикунед, зеро ки бениҳоят дар авҷи аъло расидагии мошенникӣ ма барои шумо ҳозир нишон метиҳам. ин видеоро шумо тамошо бикунед. бародарои азиз, вақте ки як нафар дар шумо пул гузаронданӣ мешавад через онлайн Сбербанк, агар мошенник боша, телеграм ине хеле программаи бировардагиай Сбербанк чек бот. вақте ки ида медроя шумо да бояд пул бигзарона, инҷада менависа перевод. вақте ки номерои телефони шуморо мепурса, шумо номери телефонтона мегӯед, баъд ягон лаҳза мега ки карта дар номи кияй, сразу ҳамихе савол метиҳанд мошеннико аксарият. ва шумо боша мегӯед ки масалан Сайдалиев о мебироя уҷада, масалан Сайдалиев о ки биромад, вай бояд перевод кунам, масалан шумо да намедонам 7000, 10000, 20000, 100000, 200000, 1 миллион, любой суммаро менависа. фарз карда бинем инҷада мисол 100000 менависа, масалан перевода роӣ мекуна. нигоҳ кунем бародаро, сразу чек мебиёя. чек омад, Сайдалиев о перевод, чиста как чек Сбербанка меоя. ҳамира шумо да нишон метиҳа, мега ки инама пула гузарондум ва мефроя, мерава, мисол ё ки мезана мерава ва шумо одамам намеёвен, дига пулам ҳичира дига ёфт карда наметонен. барои ҳамин бародарои азиз, ай ҳаматон хоҳиш мекунам эҳтиромона видеоро паҳн бикунен ва ба бародарое ки ай сидқи дил дӯстшон медорен ҳамин видеоро бирасоненшон, то ин ки дар фиреби мошеннико дода нашаванд. бибинед чӣ хел осон фиреб кардани мардумай. ҳозир ҳамин кор дар авҷи аълоай ва ай ҳаматон хоҳиш мекунам бародаро ки бетарафӣ накунен ва видеоро паҳн бикунен, то ин ки бародарои мо дар фиреби ҳамхеле мошеннико дода нашаванд. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату.